алейкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва алалхусус мардуми деҳаи Анзоб. хуб, шурӯъ мекунем навори деҳаи Анзобро. бинед кӯҳҳои баланд, дарёчаи шӯху бебок, шахҳои касногузар. умед ҳастам аз деҳаи дашти хозӣ наворбардор ҳастаму аксбардор дар тӯи маъракаҳо дар ҷашнвораҳои мактабӣ хизмат мекунам. нагӯед ки ин ҷоҳои мо дур асту агар даъват кунем намебиёӣ. ҳатман мебиёям. ҳамин ки даъват кардед, агар вақт бошаду имконият бошад наомадагӣ ҳам сайругашт дар кӯҳҳову деҳаҳои шумо дорам. на вакак аз деҳаи Марзич омадам. чанд кардин кам аст. аз деҳаи Марзич омадам ва равона ҳастам ба деҳаи шумо. баъд аз деҳаи шумо Марғеб, баъд аз Марғеб Худо подшоҳ. умедвор ҳастам ки бо мо мепайвандед, бо аҳли гурӯҳи 40,000 нафара якҷо мешавед ва ман ҳам бегона нестам. аз водии Зарафшон ҳам диёр ҳамватани худатон ҳастам. мехоҳам дар водии Зарафшон як канали муваффақу музаффарро ташкил карда бошам. ба ҳамин хотир дар ҳамин дараҳову дар деҳаҳои шумо ҳамчун як мусофир, ҳамчун як муҳоҷир барои ҷамъоварӣ кардани дӯст омадам. бе ин ҳам барои ман бадбину бадхоҳ бисёр аст. инҷо наомадам ки барои худам бадбин ҷамъ кунам. барои ҷамъоварии дӯст омадам. ҳатман бо мо дӯсту рафиқ шавед. рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед рақамҳои шахси худам аст. ватсап дорад. одамҳое ки мегӯяд ки мо чӣ гуна метавонем ки хизмат карда бошем, аъзо шавед, лайк монед, падилитса кунед. агар баъзе одамҳое бошанд ки гӯянд ки ин кам ин дастгирӣ ба ҳисоб намеёбад, дар ҳамин рақамҳое ки мебинед карта пайваст аст. метавонед ки дасти кӯмаки худро дароз кунед то мо тавониста бошем ба дигар минтақаҳои Тоҷикистон сафар кунем. зиндаву саломат бошед. рафтем бо мо бошед. мо барои наворгирӣ оғоз мекунем. ман акнун намедонам ки Анзоб инҷо бошад ё ваяш Анзоб бошад. хай ҳозир як серпантини дигар боло мебароям барое ки ба ҳазур гирам. ман аз ҳамин бародаро миннатдор ҳастам ки барои ман бовар кардаву иҷозат доданд ки ман ҳаминҷа баромада бошам ва барои зебо кардан навор гирифтан. барори комёбиҳо насибашон. ана ҳамон ҷо ман фикр мекунам деҳаи Анзоб аст. Анзоб, зеро ки аз боло гуфтан ду роҳа мешавад. тарафи дасти рост ағбаи пештара, тарафи дасти чап Яғноб гуфта. ана Анзоб бовар кунед худи шаҳрборӣ медасу хонаҳои баландошёна. инҷои калон будасе. дарвоза доштааст. шаҳри бедарвоза набудааст Анзоб. тарафи Яғноб. дар хизмати мардум ҳастанд. бовар кунед Яғноб ҷои хушрӯй буда. чи Анзоб ҷои хушрӯй будааст. Анзоб ҷои калон будааст. ман бовари комила дорам ки тӯйҳо бисёр мешаванду ин наворбардорҳои инҷа ҳам вақти сархорӣ намеёбанд. рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед рақамҳои шахси худам аст. дар тӯи маъракаҳо ҷашнвораҳои мардумиву халқиву мактабӣ даъват кунед, мебиёем хизматона кард. бовар кунед ана омаданам проблеме нест. як қадам равона
ном дорад ракетаи ёрӣ гирифта шудааст аз тахаллуси яке аз аспҳои номдору овозадор дар водии Зарафшон аз деҳаи ёрӣ. соҳибаш ҳоҷи Маҳкамбой Руфатов ҳастанд. барои мо тӯҳфа кардагӣ ҳастанд ки дар ҳамин кӯҳу кӯҳпораҳо пиёда нагард гуфта. зиндаву саломат бошед. мардуми Анзоб ба пеш. ман мехоҳам бо мо пайваст шавед ки дигар ҷоҳои Тоҷикистонро ҳамроҳ тамошо кунем. خب شرف ابدی به شهیدان جنگ بزرگ وطنی. انا چیزی؟ این چی؟ اینترنت. زور بزنه کی؟ بولانگش مکتب است یا؟ اونو مکتب رنگی تشکیل خوشیدو. اینجا انا باز یک مزاری دیگر در دهه انزاب. پیشتر همین عقبه هم به نام انزاب گذاشته شده بود. پریوری انزاب میگفتن. قریب شام شد. امروز بود 4 ایونی سال 2025. نواری دهه انزاب رو تمام کردیم. اکنون نواری دهه مرغیب رو انتظار میشود. فقط یک گلوچ کرده این شب رفته و جای خواب یافته خواب کردن در کار است. سحری که خستیم از پی خدمت شما. خیر دهه انزاب زنده و سلامت باشه.